ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ман. дӯстони азиз, чанд қа навор набуд. раҳмат барои пурсидаантон, барои касе ки пурсид, сурох кард. ҳазор раҳмати калон. субҳона тайёр кардам, омлет, ҳамин тухм, намак, помидор қатӣ кардам. тамом, бисёр чӣ ҳамроҳ накардам. дӯстони азиз, ҳамин хеле худаш бамазза ҳакай. 4 дона тухма кардам. инам хеда тарелка шуд. хонада ҳеҷ ки набуд, ман қатӣ бачам будам, барои ҳамин кам тарак кардам. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани як намуд ширинӣ бо лаззат, начинкаш бо олу мешавад, слива қатӣ. ба мо лозима 4 дона тухм, 1 пиёла шакар, 2 пиёла шир ва 1 пиёла равған. равғани алейна, ҳамин хел равғанои ки запх надошта боша, равғани нағз боша мешава, фарқ надора. баъд як пачка разрихлители 10 грамма, як қошиқ пур зиёдтар мешава. як пачка какаваи кент 25 грамм дора ва 18 қошиқ пур орд. анамиқа маҳсулот ба мо лозимай. аввал тухмро бо шакар бо венчик лат мезанем. бе миксер тайёр карда мешавад. бениҳоят пироги болаззат, барои ҳар рӯза кӯдако бениҳоят нағзай, ҳам осонай, ҳамаи маҳсулоташ дастрасай. агар шумо слива надошта бошед, шумо дигар чизам ҳамроҳ кунед, мешава. барои начинкаш чизе ки дошта бошед, ҳеҷ чизам накунед, мешава. хай бо ягон чи начинка боша, бо болаззаттар мекуна. ҳамин хел бо венчик лат мезанем. баъд шира ҳамроҳ мекунем, равғана ҳамроҳ мекунем. охирда орд, разрихлители ва какаваро якҷоя карда, ман пешакӣ ордро бо элакча бехтагим духтаро. шумо вақте ки бехтагӣ набошед, ҳатман бехта дар пирожнӣ ё торт ҳамроҳ кунем, бисквитошта. бо хушрӯтар тез ҳал мешава вақте ки агар аз элакча гузаронед. ман пешакӣ гузаронда тайёр мондам. дар ҳарорати 150 градус дар духовкае ки ман истифода мебарам, 150 градусда мепаза хушро. баъзе духовкаҳо ҳастанд ки спиралошон баланду пастай. бо худтон буфаҳмед дӯстони азиз, туғри када ами 150 паста хушрӯтар мепаза, дарунаш хом намебиёя. тақрибан 45 дақиқа да пухтагиай. барое ки дарунаш начинка дошт, начинкаш об ки мебурорад, дертар мепаза. бе начинка боша 30 дақиқа да мепаза. начинка қатӣ бисёртар вақт меравад. ҳанқа видео набуд духтаро, ҳамхе канал ма ёд кардам, подписчикам ёд кардам. бо мепурсан вақте қадрта медонанд, бо одам хурсанд мешава, мотиватсия мегира ки барои ҳамин подписчикома дар корум биё навор кунам. нахестам барои шумо чанд рӯз бисёр чиз пухтагӣ будам, ҳамин қаша навор кардам. занҳои азиз, бекор нашнен. ина як кори зурае ки ман худмам кор кардистам. бениҳоят кори хубай, маоши баланд дора. ҳар моҳа маоши ҳар моҳаи худтона аллакай дорин. вақти кор мекунед, регистратсияш бесплатния. барои шумо ҳамин наставницаҳои беҳтарин ки аз группаи пай шалоем, шумо да мефаҳмонем, биёед ҳамроҳи мо кор кунед. кор ай чӣ вобастагӣ дорад? духтаро танҳо 2 одам мебиёрен, тамом. хариду фурӯш надорад. дар 6 моҳ як бор харид мекунед, тамом. бо ҳамин як бор харид кардагӣ аллакай кора сар мекунед, ба маош мебуроен, соҳиби маошҳои баланд мешавен. тамоми маҳсулоти ширкат ҳастаи маҳсулотош номери 1 дар ҷаҳонай. косметика дора, барои доғи рӯра равондан дора, барои маршинка, барои саломатӣ, барои иммунитета баланд кардан витаминҳои бениҳоят хуб дора. таҳти рӯра хушрӯ карданда анамихел гелу пилингуҳо, патчи, тамоми чиз дора. шумо метавонед регистратсия шавен, бо нархи арзон харидорӣ кунед. барои харобшавӣ, барои фарбишавӣ, барои мӯи сара нарезондан, ҳамаш да витаминҳо дора. муроҷиат кунед номерода, ҳамроҳи группаи мо кор кунед духтаро. кори осонай. пирог тайёр шуд. бениҳоят дамхел лаззатш бо лаззатай духтаро. ҳатман тайёр кунед. баландиш ҳамхе баланди хушрӯ мебиёя. бисквити влажния мулоимакай. дарунаш даи поёноша бинед начинкаҳай об шудай, нировни шуд бриданда, барои ки начинкаош об шудай, дарунаш да сокш буромадай. кисла сладкӣ меша и пирожни. дар ин муддати 10 рӯз ки ман навор накардам духтаро, бисёр гапу хабарҳо буд, бисёр корҳо шудак. ҳам хабарҳои хуш доштам, ҳам хабарҳои нохуш доштам, ҳам зиқам будам.
ҳами хел зиқ шудум 5-6 рӯз аллакай вообще видео када натунистам. И видеоҳоро бо 5-6 рӯз пешакиш карда будума. Баъд ки ҳамхалӣ шуд дига видео парфта натунистам. Ай зиқима модарҷонум касал шудан. Чанд рӯз больница бурдем. Ай паи очаҷонум шудам. Ҳами хел зиқ шудаги будам. Дига намефурид ма ҳами интернет вообще намефурид. Ҳами сиёмка кунӣ навор кунӣ. Бо хабарои хушам буд ки ма аз Хитой бор заказ кардагиам борон биёя барое ки ма бизнесам сар кадистам. Дар як ҳами мард чил ҳунар кама мега зандам ҳами хеле духтаро чанқа ҳунар дошта бошӣ чанқа кор кунӣ бо ба фоидаи оилаи худат мешава. ма аз Хитой бор заказ кардагим насиб боша биёя ба распаковка мекунам нишонтон метиҳам. ҳозир пробада камтар бор заказ кардам. гуфтам ояндада хай бо мебинем чизои дар корида заказ кардан мегирам. барои худам мекунам, барои фурӯш ҳозирашда намекунам. хай бо мебинем ки ку шароито чӣ хел мешава. духтаро иҷа як рӯзи дигаш буд самбуса тайёр кардам. Самбусаи резонак дар канали ма бисёра видеои самбуса. духтаро кадоме ки да дар кора хай нависен рецептша вай мекунам мепартом тамошо кунен ҳаму видеома. иҷа ҳам бо оши тупакадам оталарам мегем ша оши тупарам мегем тайёр кардам дар ҳамин фасли гармӣ. фақат ҳамхали чизо мефора. умуман чизои рӯғанӣ баъзе вақт ма мехӯрам. салата инам хали чизо мехӯрем. оши тупа тез тез мекунам. ҳоз сезонша мегум ба ҳами ҳар хела алафо ҳастай пудинаи свеже тайёр мекунем. райҳон қатӣ ба маза мешава. икра тайёр кардам бо боимҷон бениҳоят болаззат. икрара ҳозир сезони боимҷон метавонем ки шумо тайёр кунен. боимҷонҳоро пӯст карда бо шакли чоркунҷа майда реза мекунем. помидор лозимай, болгарӣ, сабзӣ, пиёз, чеснок ва укроп. хай намак приправоша бо таби дили худтон бикунен. мурчи куфтагӣ ма кардам. универсальни приправа қатӣ ҳамроҳ кардам. намак қатӣ дар амо вақти ҷӯшиданаш пухтанаш хуш роҳакак меҷӯшоненша. ҳозир ҳамаша нишон метим духтаро. боимҷона ҳатман пӯст кунем. пӯстош набоша бо хӯрданаш бароҳат мешава. боимҷона бо шакли чоркунҷа реза мекунем. бо шакли чоркунҷаи майда реза мекунем. вақте ки майда шуд бо хушрӯтар бароҳаттар хӯрданаш мешава. коб тар мекунем. намакоб ки тар шуд умуман маззаи талхии ҳами боимҷона мегира намакоб. боқӣ мондаша беғарз аз пиёз, болгарский ва помидор, чеснок сабзиро бо блендер мегзаронем. ами сабзиша алоҳида мегзаронем. дигароша якҷоя карда мегзаронем. майда мешавад. тамом ҳама маҳсулоташа тайёр кардем. шурӯъ мекунем ба пухтани икра. икраро метавонем маҳкамам кунем барои зимистон банкада мешава. ним пиёла зиёдтар равған ҳамроҳ кардем. 100 миллиграмм равған гирифтам. барои зимистонам меша духтаро уксус ҳамроҳ карда маҳкам мекунен. лекин ман намекунам ам хеле чизора. рости гап барое ки ман метарсам ин боимҷон бисёр беста ё ягон шинито шава заҳр мешава. ба ҳамин хотир свежи кардам. анами хел кӯдако шитан хӯрдан ба мазаҳак. ба хали маҳкамкунӣ зимистон накардам. анами рецепта бисёриҳо маҳкам мекунанд. уксус андохта ва шакар андохта маҳкамаш мекунанд. ман накардам. аввал пиёза реза карда камтар таф медиҳем. баъд сабзира ҳамроҳ мекунем таф медиҳем. боқӣ мондаи маҳсулотошам андохта таф дода баъд дар ҳарорати паст мемонем. худаш сок меброра. умуман мо об ҳамроҳ намекунем. паст монда хушрӯъ мепаза соки худаш меброя. духтаро ҳоли савол мешава ки тарзи борзакаскунӣ ай Хитоя мода нишон тиен ки нишон метия. ма худам рости гап нишон додан наметонам барое ки ма ҳоли хушрӯъ ҳамаи ҷоша намедонам. ма аз пеш офлайн ёд гирифтагиам. офлайн ёд додан ҳама установка настройкаша худаш кардагия ҳамун одам ёдам додагия ай пеш. ва ёрам курси чӣ надоранд. чӣ меган нами Хитоя борзакаскуниша надоранд. агар ки курс гиранд ма барои шумо пешкаш мекунам шуморам ёд гирен духтаро. раҳмати калон барои дастгириҳо, барои суханҳои нағзтон дӯстони азиз.
миннатдорам аз ҳамаи шумо. иншоалло кӯшиш мекунам ки бо навор шава. вақте ки навор намекардай, настроение намебудай, бояд омӯхта мешудай, амхе дам гирифта дар тобистон намефуридай та дигар навор кунем. ман чанд қайки навор кардам, бо проблема шуд, настроением нашуд, натонистам бо монтаж кунам барои шумо партом, ами хеле мондак. имрӯз кӯшиш кардам ки барои шумо навор кунам партом. тайёрӣ ба мактаб аллакай сар шуд духтаро. як қисми либосошона аз хитой заказ кардам. бо як қисмша ки размеруша хушрӯ сарфам намерам, оли хитоя ай бозор мехарам ки хато накунам. оли насиб карда боша биёя ба мирам чизе даркориша бо дигар чизоша аз корон харидорӣ мекунем барои мактаб. аллакай тайёриҳоро дидестем. 3 та фарзанди ман мактаб мерава. баъд пурсида буданд ҳамин мактабшона, ҳамин мактаби русӣ додагим. аввал ки русӣ хондагиам, русӣ додагиам. вақте ки тоҷикӣ бихонанд бо русӣ тием ба қиншо меғалта. амо аввал чизи боша ҳамуда монен осонтара. ҳай мо 1 сол шуд дар ҳами душанбе мактаб мондем хондестиян. нағзай мактабшон маъқула. ами одамамай худаш вобастагӣ дора. агар кӯшиши хондан дошта боша, кӯшиш кунам, мешава, мехонанд. хай бо падару модарам камта назорат мекунӣ фарзандора ки нағз бихонанд. ози ами телефон ҳамаи кӯдакора ай ҳамаи чи қафо мондагиҳошон фақат телефон дай. бо кӯшиш мекунем наветиемшон ки дарс бихонанд. намхе дӯстони азиз, то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад, дар куҷое набошед.